салом. Як хабар. ба эҳтимоли зиёд пас аз як моҳ миёни тоҷикистону эрон раводиди сафар бекор карда мешавад. дирӯз 8 ноябр зимни сафари Иброҳим Раисӣ президенти Эрон ба Тоҷикистон ва дидораш бо Эмомалӣ Раҳмон президенти Тоҷикистон ёддошти тафоҳум оид ба лағви раводид миёни ду кишвар ба имзо расид. Президенти Тоҷикистон дар навбати худ гуфт бекор намудани реҷаи раводид ба он замина мегузорад ки муносиботи ояндадор хуб шавад ва рафтуомади сокинони ду кишвар осонтар. сафири Тоҷикистон дар Эрон таздиқ кард ки бекор намудани раводид пас аз як моҳ дар назар аст ва он ҳам муҳлати як моҳ ҷорӣ мешавад. то ин замон миёни Тоҷикистону Эрон реҷаи раводид ҷорӣ буд ва шаҳрвандони ду кишвар бидуни дастрас кардани он ба давлатҳои ҳамдигар сафар карда наметавонистанд. хабару маълумоти бештарро дар телеграм канали мо мутолиа кунед.